салом дӯстон, имрӯз бозиҳои хеле муҳим ба нақша гирифта шудааст. Қариб дар тамоми дунё исми ҳамаи дастҳое ки ба ҷоми ҷаҳонро қад мегиранд маълум мегардад. Танҳо чанд саҳмия боқӣ мемонад ки барои он ҷонбозӣ кардан лозим меояд. Мо хабарҳои худро асосан ба ҳамин равона кардаем. Ҳамчунин ба бозии тими мунтахаби Тоҷикистон таваҷҷӯҳ дорем. Бе ин намешавад. Вақти нангу номус омадааст. Шумо ба канал обуна шуда ба зангула зер кунед. Мо бошам сар мекунем. Воқеан ҳам дастгирии шумо барои пешравии кори мо хеле муҳим аст. Дӯстон, марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон то ҳол давом дорад. Полша дар майдони худ Шветсияро пешвоз мегирад. Уқубони сафед то марҳилаи интихобии финалӣ ба тарзи автоматӣ баромадан аз Заркабутон бо мушкилӣ дар дақиқаҳои иловагӣ Чехияро мағлуб сохтанд. Португалия дар марҳилаи финалӣ интизори Италия шуда буд, аммо дар асл бо Македонияи Шимолӣ рақобат мебандад. Оё макдуниҳо метавонанд боз як мӯъҷизаи дигар нишон дода аввалин маротиба дар таърихи худ ба ҷоми ҷаҳон бароянд. Тамошои ин бозиҳоро бо 1x метавонанд ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. бозии мунтахаби Тоҷикистон бо тими миллии Қирғизистон барои ҳар он нафаре ки барояш ҳар ваҷаб замини хоки Тоҷикистон муқаддас аст, аҳамияти бениҳоят бузург дорад. Хотиррасон мекунем ки тими миллии Тоҷикистон дар шаҳри Намангони кишвари Узбекистон иштирокчии мусобиқаи ҷоми Наврӯз мебошад. Ин мусобиқа барои футболбозони мо як марҳилаи омодашавӣ барои даври интихобии чемпионати Осиё ба ҳисоб меравад. Дар мусобиқа ғайр аз мо боз Узбекистон, Қирғизистон ва Уганда ширкат мекунанд. Мутаассифона миллипӯшони мо дар рақобат бо даста Уганда шикаст хӯрданд ва акнун барои ҷои сеюм мубориза хоҳанд бурд. Барои медали тилло Узбекистон бо Уганда мубориза хоҳад бурд. Рақобат бо мунтахаби Қирғизистон барои ҳамон принсипиалӣ хоҳад буд. Он берун аз дилхо мусобиқа ва чорчуба муҳимияти хуссаи худро дорост. Бояд аз бозии гузашта сармураббии тими миллии Тоҷикистон хулосаҳои зарурӣ бароварда бошад. Мухлисони футболи меҳан чандин иштибоҳҳои ӯро дар рафти он дидор мушоҳида ва рӯшод қайд карданд. Барои мисол, агар кор то зарбаҳои пеналти равад, нафарони таҷрибадор бояд барои иҷро кардани он раванд. ҳамчунин тарафдорони футболи кишвар ишора мекунанд ки хатти дифоъ баъзе мушкилиҳои ҷиддӣ дорад ки сари вақт бояд ҳалли худро пайдо кунанд. Агар дар бозӣ бо Угандаи заиф ин мушкилиҳо дида шаванд, пас бо рақибони пурзуртар мушкилиҳо метавонанд ба маротиб бештар шаванд. Аксаран Аҳтам Назаровро ишора мекунанд ки ба хатти ҳуҷум пайваст шуда ба ақиб барнамегардад. Агар биёядам дер, суръат ва маҳоратҳои дифоиро аз даст додааст. Ҳамчунин таркиббороии ҳамлаҳо душвориҳои хос дорад. ин ба нимоятгарон рабт дорад. Дар созмон додани ҳуҷумҳо нақши онҳо бояд ба ҷои якум барояд. мушкили асосии мо ҳолати физикӣ аст. барои рафт кардани ин душворӣ то бозӣ бо Қирғизистон вақт кам аст, аммо дар маҷмӯъ сари ин масъала бояд дар сатҳи баландтарин андешида шавад. мухлисон рақобатро бо Қирғизистон бо чашми чор интизор мешаванд. албатта Қирғизистон аз Уганда қавитар ҳастанд, вале бозингарони мо бояд бо дарки масъулияти бузурги ватандорӣ ва ватандӯстӣ ба майдон оянд. Тоҷикистон ба пеш. ба тамоми душвориҳое ки Азар дар Реал дорад, як проблемаи дигар зам гардид. Футболбози белгитабор беҳамин ҳам дар майдони ягон дақиқару вақтҳои охир паси сар намекард. акнун бошад Носим метавон гуфт ки расман барояш ба анҷом расид. тибқи маълумотҳои расмии Азар ҷарроҳӣ хоҳад шуд. ин маънои онро дорад ки ҳадди ақал 5 ҳафта Эден дар майдони футбол буда наметавонад. пои футболбози белгитабор ба табобат ниёз дорад. духтурон ба хулосае омаданд ки футболбоз бояд ҷарроҳӣ шавад. ин маънои онро дорад ки Эден дақиқан дар даври якчорниҳоӣ бар зидди дастаи Челси ба майдон омада наметавонад. бо эҳтимоли зиёд дар даври нимниҳоии мусобиқа ҳам ин футболбозро нахоҳем дид, албатта агар Реал ба он роҳ ёбад. то оғози равзанаи трансферӣ футболбози белгитабор саломатиашро барқарор хоҳад кард. ӯ яке аз футболбозоне аст ки дар Реал Мадрид маоши баланд мегирад. мадридиҳо кӯшиш хоҳанд кард ки тобистони соли ҷорӣ аз ӯ халос шаванд. дар баробари Бел ва дигарон Азар ҳам дар феҳристи бозингароне аст ки тобистон бояд аз Реал равад. гуфта мешавад ки Эден метавонад ба премер-лигаи Англия баргардад. таҷрибаи хуби бозии ӯ дар Челси метавонад кӯмакрасони ӯ дар ин масъала бошад. пас аз ҷарроҳӣ шудан кори Азар метавонад боз мушкилтар шавад.
футболи Русия дар як марҳилае қарор дорад ки ояндаи он ба ҳеҷ кас маълум нест. Чанд рӯзи дар пешбуда маълум хоҳад кард ки тақдири футболи ин кишвар чӣ гуна хоҳад шуд. Дар шаҳри Дака конгресси FIFA баргузор мешавад. Он ҳамоиш ҳамавақт дар соли баргузории чемпионати ҷаҳон дар кишвари мизбон баргузор мегардад. Конгресси навбатии 31 марти соли ҷорӣ дар назар аст. Масъалаи асосии ҳамоиш маҳрум кардани Русия аз мусобиқоти зери васояти FIFA ва UEFA ба таври муваққатӣ ё пурра хоҳад буд. бархе аз федератсияҳои футболии кишварҳои гуногун пешниҳод карданд ки ин мавзӯъ маҳз охири моҳи март баррасӣ шавад ва ба таърих наафтад. FIFA кӯшиш кард то ин суолро ба вақти дигар гузаронад, вале бо эҳтимоли зиёд он мавриди баҳс қарор мегирад. Русияро чӣ интизор аст? Аслан ду вариант дида мешавад. Якум, ҷалби салоҳияти русо ба муддати 2 сол. Баъд аз 1 сол аллакай Русия метавонад кӯшиши иштирок намояд. Дуввум, ин маҳрум кардани Русия ба вақти номуайян мебошад. Дар ин сурат ҳеҷ кас гуфта наметавонад ки Русия боз кай ба футболи Аврупо баргашта метавонад. Агар варианти дуввум шавад, пас бо эҳтимоли зиёд футболи Русия ба АФК, яъне футболи Осиё таваҷҷӯҳ хоҳад кард. Мисол, ин кишвари Изроил буда метавонад. Дар қарни гузашта ин кишвар дар Осиё бозӣ мекард, вале пас аз байкоти кишварҳои арабӣ изроилиҳо ба футболи Аврупо рафтанд. Русия метавонад узви конфедератсияи футболи Осиё шавад. айни ҳол эҳтимоли таҳримҳои сахттарин нисбати футболи Русия хеле зиёд аст. ояндаи Криштиано дар Манчестер Юнайтед норӯшан мемонад. ӯ худаш намедонад ки дар Англия мемонад ё ин ки не. Дар мусоҳибаҳояш бо гапҳои умумӣ ҳамагонро талош мекунад то розӣ кунонад. ман аз футбол чун пештара ҳалват мебарам. эҳсос мекунам ки барои дастаи Манчестер Юнайтед фоидаи зиёд оварда метавонам. ҳамчунин омодаам чун пештара барои тими миллии Португалия кӯмаки худро дареғ надорам. ҳама аз хоҳиши ман вобаста аст. агар ман хоҳиши бозӣ кардан дошта бошам, футболро идома медиҳам. агар иштиёқам кам бошад, пас дигар ба майдон намебароям, гуфт футболбози 37-сола. қарордоди Роналдо бо дастаи Манчестер Юнайтед то соли 2023 амал хоҳад кард. дар мавриди рафтану истоданаш хабарҳо хело зиёд бисёриҳо ишора мекунанд ки ояндаи Роналдо дар дастаи шаҳри Манчестер аз рухати Лигаи Чемпионҳо вобаста хоҳад буд. агар манкуниянҳо ба Лигаи Чемпионҳо набароянд, пас метавонанд ба Криштиано умед набанданд. баъд аз анҷоми мавсим маълум мешавад ки кадом даста ба ҳамлагари португалӣ мароғ зоҳир мекунад. то ҳол маълум аст ки чандин даstaҳо аз ҳозир омода ҳастанд ки ба футболбози 37-сола шартномаи ҳамкорӣ пешниҳод кунанд. роналдоро лозим аст то имрӯз дар рақобат бо мунтахаби Македония фоиданок буданашро собит кунад. агар ӯ дастаи худро ба чемпионати ҷаҳон барорад, дар мондиал фоидааш ба маротиб бештар хоҳад буд. дар ҷоми ҷаҳони навбатӣ Криштиано 41-сола хоҳад буд. аз ин рӯ лозим аст ки ба Қатар португалиҳоро маҳз Роналдо барад. вазифаи дигараш баровардани Манчестер Юнайтед ба Лигаи Чемпионҳо хоҳад буд. дар ин сурат ӯ ҳаққи пурра дорад то худро фоиданок, беҳтарин ва шоҳ гӯяд. шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, то боздид.